Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, бинед чӣ хел материали хушрӯ. Аз инома шумода нишон дода будам. Ранги шифонпонбахтай, леки резинкаяй духтарако. Нархшон 350 сомон буд. Агар дар хотир дошта бошед, ҳозир бошад арзон шидай 330 сомон барои шумо. 320 сомон. 320 сомон барои шумо духтаро. Марҳамат, чанд ранги фасонай ҳозир ҳамаша якта ба якта нишон метиҳам то на пушаймон намешед. Бисёр духтарако аллакай ино гирифта буданд, 350 буд. Ино аз духтаро 320 сомон шид. Ина бинед чӣ хел рангои хушрӯ. Хоҳишмандо каседа дар кора ин нависен, мо доставка дорем. Бинед чӣ қа хушрӯ. Фасони баъд. Мана иша бинед аҷоиботай. Духтарако сангошон ҳамаш сангои якум сорти хамелеон, қолабои наздик доранд ино. Баъд ина бинед. Хушрӯ. Рангои хушрӯ бисёр айҷа то охири навора тамошо кунед. Боварӣ дорам ки маъқултон меша. Ина мудоша биненда аҷоибакай. Мана баъд сирхиш. Беҳад хушрӯ ай пеш. Ҳамашон фасонанд духтаро. Мана коричневый, касе коричневийро нағз мебина. Чӣ хеле гуфтам, ино ранги шифонпонбахтанд, лекин хеле резинкаянда камакак медаванд. Мана бисёр ҳам рангои аҷоибот. Ана ин набуд навор монда. И бор бо нав омад духтаро. Иша бинед чӣ хел хушрӯай. Мана сангош хамелеон задага ҳеҷ ки айконбах фарқ намекунад. Мана барои тӯи маърака агар варианти арзонтар дар кор бошад духтарако, биёен инамин намуда бигирен. Беҳад хушрӯай. Мо фақат доставка мекунем. Рақамомон ҳастай дар рӯи экран. Нависед доставкаро ма фаҳмонам. И свеча бинед бо чӣ хел хушрӯай. Мана балотови рангай. Анам хеле сангзадагӣ. Кадомаш маъқул мешавад духтарако? Як либосаш 320 сомон. Мана иша бинед. Иш бо гули нава. Аҷоибот. И бо ранги ипекам метова духтаро. Мана инчунин духтарако мехоҳам шумода ипек нишон диҳам. Ипекҳо арзон шиданд духтаро. 650 сомон. иҷода чанд гули фасони дигар шумадагай. Санг дорош марҳамат. Касе ки бо чанда мегира арзон мешава бо. Ина духтаро 650 сомон як либосаш. Ира бинед чӣ хел хушрӯ. И сабзи торики фасонай бисёриё ами сабзи талхабарг мепирсанд. Ина марҳамат духтаро ҳастай. Инчунин баданани кабуд омадагиай. Кабуди хушрӯай. Камака наворда сафедча омадистай. Хулас мана касе сиёҳ мехоҳад, сиёҳуш ҳастай. Фиолетовиш аст бинед чӣ хел хушрӯ. Баъд ана ин рангиш. Диден чӣ хел ранги фасон бирӯза ҳозир мода шидагиай духтарако. Мана коричневий ҳастай. Баъд инчунин ана ин сери ҳастай. Хулас ҳамаи ҳамино новинкаянд духтарако. Як либосаш 650 сомон шидагиай. Дер накунед духтаро. сураташа партоен. Кадомеш дар кор мешава суратча скриншот карда мада партоен.